ҳоло барпо мешавад ва яке аз рақобатҳои албатта ҳассос барои дастаи меҳмонтимии чемпионати мамлакат аст ки мебоист рӯзи 10 ноябр ҳатман ҷоизадори зинаи дуввум бошгоҳи футболи хуҷанд мешавад ки аллакай ҳамаи сето аст. Барои ҳамин имсол назар ба солҳои дигар мақоми дуюм ғайр аз медал дорад. имрӯз ҳама чиз аз худи футболбозони дастаи равшан вобастагӣ дорад ва мебинем ки дар муқобили тими Истиқлол ба чӣ натиҷа ноил мегарданд. Ба даст доранд. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлол, Манучар Ҷалилов, Шервони Амбачев зарбаи ӯро мебинем ва зарбаш рост ҷониби дарвозаи Муҳриддин Ҳасанов ва дарвозабони Истиқлол ҳам лигаи ситораҳои Қатар ҳастанд. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи равшанро биёед мебинем. Азизбек Ҳаетов ва зарбаи ӯ аммо туб аз паҳлӯи дарвоза. Истиқлол Шервони Амбачев, Манучар Ҷалилов аз миёни чанд нафар вале ба ҳунарнамои Ҳаетов имконият ҳаст. Зарбаро аз масофаи дур мебинем ва ин Муродов буд. Меҳрон Мадаминов бенатиҷа вале тубро гирифт. ин футболбоз биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба як вазъияти хавфнок, аммо як партоби хеле баланд ба ҷои мегоҳи дастаи равшан. Табрез Исломов ва ту ба тири дарвоза бармехӯрад ва бармегардад. бубинед чӣ гуна вазъияти хуби голзанӣ буд барои Истиқлол. ин аввалин фурсати хуб биёед мебинем. бисёр зарбаи сахт. туб аз хати дарвоза берун буд. ҳамлаи навбатии бозингарони дастаи Истиқлол, партоби хеле баланд ва ин партоб ба Манучар Ҷалилов чемпиони зинаи дуввумро гирифт дар панҷгонаи аввал. Ҷамшед Муродов, партоби бисёр хуб ва инҷо Муҳаммадҷон Раҳимов ба навбати дастаи равшан. фурсати хуб ҳам ҳаст барои бозингарони равшан. пас ба канори майдон. Раҳимов ва зарбаи ӯ Муҳаммадҷон Раҳимов. вале чӣ тавре ки шумо дидед дар ҷоми кишвар Регартадас ягона дастае буд ки Истиқлол аз идомаи мусобиқа бенасиб кард. Азизбек Ҳаитов, гузариши ё, фурсат барои равшан, аммо зарба боз ҳам дар майдони дастаи Истиқлол сипарӣ шуд. ҳоло имконият барои дастаи Истиқлол ва чӣ гуна мавқеияти хуб ҳам ҳаст. зарбаи Эҳсони Паншанбе, гузариши ӯ, як ирсоли ту ба ҷаримагоҳ. Муҳриддин Ҳасанов, вазъият барои Маркович ва пеналти. пеналти ба дарвозаи Истиқлол дар дақиқаи 86-уми рақобат. Маркович довар ҳоло сараввал ишора кард. довар дида истодааст ва бармегардад. Насрулло Кабиров ишора мекунад ки ҳеҷ чиз нест. партоби Эҳсони Паншанбе ва гол. ҳисоб 1-0 дар дақиқаи 93-уми рақобат. ман фикр мекунам ҳоло равшан расман шонси худро барои ишғоли зинаи дуввум аз даст дод. ва садои штаки довар аз фарҷоми бозии охири мавсими имсола дарак медиҳад. тими Истиқлол бо ҳисоби 1-0 бар равшан пирӯзӣ ба даст овард ва ба ин тартиб дастаи хуҷанд зинаи дуввумро дар мавсими имсолаи чемпионати Тоҷикистон ба даст овард расман ва равшан дар зинаи сеюми ҷадвали чемпионати мамлакат қарор гирифт.